Салом, подписчикои Холиков. Холям обуна шидаги нести. Кани тез обуна шавен. Бибитона хурсанд кунед. Ассалому алайкум ва рахматуллоҳи ва баракату. бародарои аҳли ислом, Аллоҳ ҳифзтон куна. Аввалан хубен, тинҷин созен. Инам ҷа суратҳое ки ҳозир мебироем нигоҳ кунед. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Инам суратҳоро десен ки агарам хеле суратҳо дар кортон шид, форатон агарам хеле метавонед айма заказ кунед. Иншааллоҳ ман тайёр мекунам. Номерои WhatsApp мина мебироем инҷа. И як диге мегзарем. Ай названи видеои мо фаҳмиден. SM Mошенник, Мошенник. Он номи пайғамбармон ҳайф ка дига мо номиро намегирем. SM Mошенник бо SM ба Билол ТВ. Нигоҳ куда Билол ТВ. Ин чӣ номои зебо доранд ки бадбахто дар фиреб кардан мошенникӣ хуни ҷигар надоранд. Шумо десен нигоҳ куда инам кружокли инҷа мебинам. Нигоҳ чӣ мегӯдӣ? Ассалому алайкум бародарои ман чикарин ҳама каса созин тинҷин ҳазор rahmati kalon диден ки рӯйхат то 40000 пафтан ака то 45000 600 чанд умеди гап билетай ана мирам ҳар ҷо ба васаби 45 сразу успех немигирен инша бародаро чиз задем бародаро 10000 ба аксия омад iPhone 16 5 таблет Samsung ҳозир бихарем бародаро як тим миздан. Фақат инами хе дурӯғ мега гап мезана ку. Фақат неми дурӯғ болои дурӯғ ай. Ида ку хеле ай худо битарси пагаҳ мембари хонаи қабрай дурӯғ накуни я бандаи муъмина. Аллоҳ дар сураи Моида гуфташ ҳарома. И хеле гап нест ида. Ира забуд аёдаш бировардай тамом. Инами одам да ида ина Билол ТВ да SM Муҳаммад иёда хеле гап нест. Ё аё чон бировардай гени зора. Фақат ами кӯшиш роҳ ягон хем қасам бихӯрам, дурӯғ бугум, ягон бародари тоҷика фиреб кунам, сумошона бигирам. Ягон бозӣ намезгарона, ягон мошинтона мета, ягон кортона мекуна. Я бомжа, ягон сум надора худаш. Просто дурӯға мерава, мошинаи одаморо мегира, видео мекуна, бо ягон сум шонтани видео кардан мета. Бо ягон кас нами фиребтон мекуна. Ҳоли нурӯз оно я дига шад дар бораи отдельно видео мебироем иншааллоҳ. Ма мегум шумо да нақл мекунам. Ина мисол нигоҳ ку BMW мега 671 билет монда мега барои хати 45000 мебирояд семя. Газ рӯзи якшанбе финал ай. Чанд якшанбе шид намедонӣ иҷа. Уже якшанбеҳо бисёри бад шидистай. Нархи билет 25 сум. Акса билет 5 билет 100 сум. Мисол нам хеле дурӯғо меган. Ки шумо бихарен ин як роҳи мошенник хона мондем ина мегавозин хона мондем иш кадем оз бо қайна чикаре ки тестем бародарои азиз рӯйхати билетро пафтан так што мо ам бародарои ҷонай пай финал гузарондан данам тонҷон магар имкониятон боша бигирен я билети до билети я бигирен бо астани рӯйхат. бародарои азиз имконият боша дар ном тонҷоном зора мекуна ки билет бигирен мега. И дурӯғ мега ба номи худо. Ира бовар накунед дар инстаграмаш мезгарона, дар телеграмаш ҳама ҷо. Ина нигоҳ кунед. Мегирам видео мисол фиребтон мекунам баъд мисол ман мебироям бародари астан ака фиребм ка чико кунам. Охи не ҷама гуфтесам падилицаш ки бародари азиз дигаро то ки бинан фиреб нахӯранд. Фиреб бина мира нахӯранд тамом. Ҳамин конкурса умуман бовар накунед мардум. Дар номтон садқа. Ман просто ковери видеоро диден чӣ гунае ки ман паррондаиста будам ку дар пишти. Ман аслан ира хостум бирам гуфтум аму чиша дар як ҷо кашол кунам ҷои тирпаронӣ ҳамҷа бирам гуфтум бипаронам. Аввал ами план буд рости бо хай гуфтум ладна нарафтум да. Ҳоли иншааллоҳ не ки ярӯз як видеои бози ира ман бас намекунам видео кунира ира то мурдан маку иншааллоҳ ҷон ба дар бадан мема тира видео мекунам. SM Mошенник не забудь. Ты медони поступка ихта. Намеди? Малғи. Билол ТВ тоже мошенник. Так что аялов дига шоҳ меган ку дига шоҳ уну Муҳаммадиам ҳама ина меро бовар накунед бародари азиз. Хоб то видеои оянда бародарои ман ба дили чашки иншааллоҳ фикрота дар комментария бинавис лайк ҳаюз набло.